салом, боз як видеоролики ҷолиби дигар аз канали Азамблог пешкаши шумо мегардад. чӣ қадр медонем дӯстон, дар айни замон дар дунёи мо чӣ чизҳое рух намедиҳад, вале баъзе аз онҳо сабти камера мешаванд ки ҳоло мо бо шумо хоҳем дид. ва имрӯз дар ин видеоролик шумо шоҳиди саҳнаҳои аҷоиб ва хандаовар мешавед. аммо пеш аз видеоролика тамошо кардан фаромӯш накунед канали Азамблогро сабз намоед ва баъдан видеороликро тамошо кунед. рафтем. агар шумо дӯстон муносибатҳои сиёсиро дида бошед, албатта ки медонед ки дар охир чӣ гап мешавад. сиёсатмадорон барои шикастани ҳарифони худ ва диққати мардумро ба худ ҷалб кардан чӣ корҳое намекунанд. дар ин ҷо ҳам яке аз сиёсатмадорон дар вақти суханрониаш бисёр ҳам ғазабин мешавад ва аз аслиҳаи худаш истифода мекунад. бинед дӯстон ки дандонҳои болои ӯ қариб буд ки меафтид, аммо аз ҳама ҷолибияш дар он аст ки ин мард муддате ҳам бошад хаб намеистад. баъд аз ин кор ҳам гапашро давом медиҳад, гӯё ки ин кор бо ӯ ҳар рӯз мешуда бошад. аммо зане ки дар наздикии ӯ нишастааст аз худаш ин гуна аксурамал нишон медиҳад. дар ин ҷо бинед дӯстон ки намедонам ҳушу хаёли ин довар дар куҷо аст ки ба ҷои оне ки дасти ҷанговари пирӯзшударо бардорад, дасти ҷанговари мағлубшударо мебардорад. ва ба фикрам дар ин ҷо ин ҷанговар хело ҳам аз ин довар ранҷида бошад ва ин ҷанговар инро ба мисли ноҳурматӣ ба худаш меҳисобад. чӣ ки мо бо шумо медонем дӯстон, коркунони интернет бисёри вақти худашонро дар сайтҳои интернетӣ мегузаронанд ва дар ин ҷо бинед дӯстон ки ин шахс донишгоҳи мишигенро хатм намуд ва мехост ки инро хубтар ва хурсандона ҷашн гирад. бинед ки ӯ чӣ кор кардан мехоҳад, аммо ӯ аз уҳдаи кори худаш намебарояду ба замин бармехӯрад. ва баъд аз чанд рӯз маълум мешавад ки ин кор дар оилаи онҳо расму оин будааст. ва баъд аз ин боз бобиро дар як барномаи телевизионӣ даъват мекунанд, аммо ӯ дар ин дафъа ба кори худаш муваффақ мешавад. биёед дӯстон рӯ шод гап занем. бисёре аз одамҳо дастро дар даруни бинияшон мекунанд, инро ҳамаи мо медонем ва ин кор таърихи миллионҳо солро дорад. ин корро қариб ҳамаи мардум мекунанд, аммо ин бояд дар як ҷое карда шавад ки дар он ҷо ба ғайр аз худ дигар ҳеҷ кас набошад. дар як тамошои футбол як шахсро бинед ки чӣ кор мекунад. ӯ намедонист ки ӯро дар телевизор тақрибан 30 000 одам тамошо дорад. аз ҳама хубаш дар он аст ки чизе ки ӯ кофта истода буд хушбахтона ба даҳонаш назад. чӣ ки мо медонем дӯстон, ҳар як одаме ки дар телевизион баромад мекунад хело ҳам оҳиста ва бо диққат сухан меронад, аммо инро бинед дӯстон ки хело ҳам хуб сухан меронд. аммо вақте ки шамол мешавад, бинед ки бо ӯ чӣ кор рух медиҳад. ва аз ҳама ҷолибияш дар он аст ки ин кор дар анҷоми сухани ӯ мешавад. аммо дар ин ҷо бошад дӯстон, ҷавонҳо ҷамъ мешаванд, чизеро байни худашон ҷашн мегиранд. ҳама рақсу бозӣ карда истоданд. аммо дар ин ҷо бинед дӯстон ки ин духтар чӣ кор мекунад. ба фикрам ин духтар бо он писаре ки дар майдони футбол он корро мекард мумкин аст ки ягон хеш бошанд. ва бо ҳамин видеоролики имрӯза ба анҷом расид дӯстон. бовар дорам ки видеоролик ба шумо писанд омад. ба канал ҳатман подписатсия карда зангвачаро пахш намоед, то ки аз баромади видеои ояндаи мо бохабар бошед. хайр дӯстон, то видеои оянда, дар паноҳи Аллоҳ.